Ина омадем сеҷа, Ферганская долина. Ина омадем, алҳамдулиллаҳ, ними раҳ ним кардем раҳа. Нима нимаш чӣ? Нима нимаш, 30% меем. На чанд километр дига барем бояд? Субҳаналлоҳ, ҳаҷ карои мене бачаҳора. Муфтум, баъд идам 100 нафар ҳисоб кардам. 100 нафар дия барой, ини шаш нафар марам ҳисоб дорӣ. Ина ман хидмам омадам, ки тезтар ҳаму 100 нафари гуфтагишона бубарем граница, то ин ки ҳаҷа интихоб кунем. Ҳаму видеое ки ссылка ша мемонам дар поён, дар ҳамуҷа бинависем. Қати худат меравам одам. Иншоалло, иншоалло, ки боша, худ мерам, иншоалло. Дуогӯ бошен, бачаҳако. Граница кадмед ки мерен, на рақамҳо рӯи экран, бародаро дар хизматан. Мошинои иномарка, ягон шофёр соз бун, не мошини ба ӯ бародара метем, то чӣ кунем? Немира, агарчи боша, намо шофёр мирӯз, шофёрам ба як марда чил ҳунар кама меган, шофёр рафтаисем, шофёр гуфтаисем. Чӣ хеле, ҳазрат, тен ҷумаисем, ягон камбудӣ нест? Камбудиам боша, нагӯ. Хулас гап, хай, инҷа медроем, кафе ҳалол исторат кунем, иншоалло, бо дальше сафар. И ҳазрат бо ҳам ҷай ку, тахид дар пеш камера пайдо мешавӣ. Хай, бародарони азиз, дар мо роҳи сафа, роҳи сафед сутка гирифтем. Тари сутка бигирен, шумо бояд дошта бошен қайдтон дар раҳ. Не, барое ки чойи ҷӯш хуб айда, хота дар намегирам. Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. Салому алайкум. Дӯстони азиз, ҳиҷома кардан мехоҳен ва намедонед, ки дар куҷо ҳиҷома кунед? Шаҳри Москва ва Санкт Петербург ва Екатеринбург ва ҳамчунон метро Люблино, рақамҳо дар рӯи экран, метавонед, ки муроҷиат кунед. Бародаро дар хизмат ҳастанд. Боқӣ дар амони Аллоҳ. Ассалому алайкум. Ва ҳамчунон ногуфта намонад, ки касоне ки граница гузаштан мехоҳанд ва ҳамчунон метавонанд, ки ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунанд. Бародаро дар хизмат ҳастанд, метавонанд, ки граница шон бубаранд. Боқӣ дар амони Аллоҳ. Ассалому алайкум.